ассалому алайкум мухлисои канали Вачаи Ачкидор. Ана шумо тамошо кардесен канали Саудутиҷи Кароли YouTube, Кароли Гавзан. Бардои азиз, имрӯз 10 декабри соли 2024. Касе ки хона надора худованд дар ҳамин охири сол ё мисол ҳамин соли 2024 ё соли 2025 соҳиби хонааш кана худованд. Бардои азиз, имрӯз хеле гуфтем 10 декабри соли 2024 1000 рубли урусӣ баробарай ба 101 сомонӣ. рубл бардои азиз 1 сум ё 2 сум ҷам бидай хулоса биланд шидай. дар имрӯза видео мошин, хона, квартира аст бардои азиз мисол арзону шароӣ кардам барои шумо рӯз бардои азиз нархошона гап мезанем. Фақат шумо бояд чӣ кор кунед? Дар видео як дона лайки бепала биҷиқен, дар канал подписатсия кунен ва дар комментира бинависен ки бачаи ачкидор аммо ачкиёта прокат намед я туя бигзаронем. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дӯстони азиз, компания яке рӯзи хила шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меёрам. бардои азиз, ана мошиношуна мисол тамошо кардесен, мошинои комфорт, мошинои беҳтарин ай дӯстони азиз. И яка мақсад хеле шид ки да ҳами кор ай дӯстони азиз одами хубай муомила мекуна. Нархи граница бардои азиз гарени арзон шудагиай. Фақат шумо бардои азиз ҳами рақамҳо да занг бизанен. Да ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. Нархи граница гарени арзон шудаги дӯстони азиз занг бизанем, мегӯянд ки номероро ай канали Саудутиҷи гирифтум ба шумо скидка мекуна. бардои азиз, мегзарем ба 1 миллиони имрӯза як мошини арзона гап мезанем. И бародар камтар зарур мондагия барои он бардои азиз якм давимонемаш, баъд хонаҳоро гап мезанем. Opel Astra бардои азиз солаш 2000 сӯзишвориш бензин, моторуш 1.4, коробкаш механика. ҳуҷҷатош 100%, балонош навай, хадавоиш соз дӯстони азиз. мошин қарор дорад дар Россия, город Санкт-Петербургда. нарша гуфта ки 300 000 рубл бугӯ. 300 000 рублш мега бардои азиз ба сомонӣ ҳисоб китобаш кардем 30 000 сомон мешава. ва соҳиб мошин гуфтагия ки алиша мешава ба мошин дар Тоҷикистон. мақсад агар сум қатӣ бихаранаш бо состар мешава. не ки ягон кас дар Тоҷикистон мисол ягон мошинам дошта боша алиша мекуна мега. номерои телефонаш ҳаста бардои азиз, номерои Россияша дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. занг бизанен ё бихаренаш ё мисол ба мошин дар Тоҷикистон алиш кунед. бардои азиз, мегзарем ба 10 миллиони имрӯза як хонаи арзона ай шаҳри Душанбе гап мезанем. бо диққат гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута. 6 сотиқ замин, 5 дархона, як калидор дора. Овсвич мега ҳастай, ремонташ коробка мебошад. баня ва подвалам дора бардои азиз, чӣ хеле ки дар сурат мебинед. дар трезош харидагӣ тайёр аст дӯстони азиз. ҳуҷҷатҳои хона 50% тайёр будай. барои маълумоти бештар да ҳамин рақамҳо занг мезанем бардои азиз, ҳамаша шумода мефаҳмона. чӣ хеле ки гуфтем хона дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута. маълумотша бардоаҷоно дар бар экран нависагиам. нархи хонара 580 000 сомонӣ мега. 580 000 сомонӣ. номерои Тоҷикистон шамастай, номерои Россияшда WhatsApp дора. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардои азиз, мегзарем ба 3 миллиони имрӯза як хонаи арзони дигара аз шаҳри Ваҳдат гап мезанем. бардои азиз, соҳибхона зарур мондагиам барои ҳамо арзон фурӯхтесам, бо диққат гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, ана ҷамоати деҳоти Баҳор, деҳаи Гулистон. 3 сотиқ замин, як дархона кардагӣ бардои азиз, ремонти коробкай, овсвич мега ҳастай гузарондан дар кор. ҳамсоё овсвич доштиям, калидор баня дар друн шаҳид дӯстони азиз, ҳуҷҷатош сертификат дора. бардои азиз, нархи хонара 95 000 сомонӣ мега. 95 000 сомонӣ бардои азиз, чӣ хеле ки гуфтем хона дар шаҳри Ваҳдат. ин рақамҳои дисем бардои азиз кор мекунад. дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. барои маълумоти бештар занг бизанед. бардои азиз, имконият бошад дона лайкира биҷиқен, касе меҳмонед дар канал подписатсия кунед. дӯстони азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, Гипразем, поёни заправкаи Тоҷирон. доми 4 этажаи бардои азиз, духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 43 квадратни метрай. ремонташ люкс замонавӣ ба дараҷаи олишай. овсвич ҳастай, ҳуҷҷатош 100%.
бардруи азиз нархи хонара 330,000 сомонӣ мега. 330,000 сомонӣ. ва бардруи азиз соҳиби ҳамин хона гуфтагия, яъне ки соҳиби квартира гуфтагия ки али шам мешавад ба хонаи заминӣ. бардруи азиз номерои расияшай дар рақамҳо WhatsApp ҳам дора. занг бизанед, квартираи арзона 330,000 сомон ана ё бихарен ё мисол алиш кунед ба хонаи заминӣ. маълумотша дар бар экран навистагиён. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. мегзарем ба 5 миллиони имрӯза ки 5 миллион тамошо кисай комментарда бинависен. бардруи азиз яка дар шаҳри Душанбе квартира дар кор будайт, ай мисол айми Корвон то сирка боша мешава мега. квартира дар кораша айми ана бозори Корвон то сирка бардруи азиз то 200,000 сомона квартира мехара. суммаш тайёрай. касе ки дошта бошем бардруи азиз ҳамин рақамҳода занг бизанен. ин рақамҳо WhatsApp ҳам доштаи. бисёри бардурои Россия гуфта буданд ки ягон квартираи шаҳри Бохтар бимонен, яъне ки Қурғонтепа, марҳамат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Абу Али ибни Сино. якхонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 40 квадратни метр будай. бардурои азиз соҳиби квартира маълумот додааги ки дар ошиёнаи 3 қарор дорад, дар наздики хона, парк, аптека, боғчаи кӯдакона, коллеҷ, магазин мавҷуд мебошад. нафароне ки харидорен бардуи азиз занг бизанед бо арзон мешавад гуфтагиай. бардуи азиз чихеле ки дар рӯи экран навистагиам нархи квартира 240,000 сомонӣ. харидоро яъне бардуи азиз числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша занг бизанед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бачаё чабхия кофе талхабза ки ба фикрам хобот бурдисай. ӯ рӯзам хеле гуфтам, як бародар нависай ки вақти кофехӯрӣ надорем. бардуи азиз бо диққат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, 8 микрорайон. духонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 42 квадратни метр будай. доми навастройка квартира бардуи азиз нав ремонт шудагия, чихеле ки дар сурат десен ремонти нав, мақсад ремонти замонавӣ, намисол ана дарошкош, қолинош парфтагия бардуи азиз. ина қолинои хонаш ҳам буда бардуи азиз, хона тоза озода, мақсад ягон камбудиш нест. хона дар шаҳри Ҳисор, чихеле ки гуфтем квартира дар шаҳри Ҳисор. соҳиби квартира маълумот додааги ки срочна хонаи фурӯшӣ. дигар маълумот навистагӣ нест. барои маълумоти бештар дар ҳамин рақамҳо занг мезанед. бардуи азиз нархи квартирара 250,000 сомонӣ мега. 250,000 сомонӣ. марҳамат бардуи азиз, касе харидори аниқен занг бизанед. бисёри бардуро гуфта буданд ки ягон квартираи арзон бимон ки дар ҳамин YouTube рекорд шава. бардуи азиз ина марҳамат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Конибодом, кӯчаи Камоли Хуҷандӣ. якхонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 38 квадратни метрай. домои пешна квартира бардуи азиз ремонт дорад, чихеле ки дар сурат дидесен. ана соҳиби квартира маълумот додааги ки квартира дар шаҳри Конибодом, кӯчаи Камоли Хуҷандида қарор дорад. бардуи азиз дар якум ошиёна мебошад навистагиай. бардуи азиз дар наздики хона, боғчаи кӯдакона мавҷуд мебошад. нархи квартирара 140,000 сомонӣ мега. 140,000 сомонӣ. ин рақамҳои дисем бардуи азиз рақамҳои Тоҷикистонае. бовар ки нархи зур буда ине ки пул мешид ҳози худам мехаридамаш. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ханам хеле бардурои азиз, пашгоҳи ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз куҷое ки мошиноҳои арзон, хонаҳои арзон, квартираҳои арзон морӯӣ кардан ҳаракат кардем, барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтем. фикр мекунем ки хай нархҳои соз бад, мумкин ки хонаи маъқули дилта ёфта бошӣ дар ҳамин видео. як маъқули дилта ёфта бошӣ комментарда бинавис ки нами хона маъқул шид, ё мисол агар наёфта бошӣ маъқули хоната бигӯ ки ягонтиш маъқул нашид. бардурои азиз, видеои нав аждад кунед. мо як рӯз пас барои шуморо видеоҳои нав мекунем, яъне ки наворҳои нав мекунем. касе ки мисол подписатсия кардаген, ана зангулачара бологӣ дамонем. бардурои азиз, ке ки ман видеои нав кардам, телефони шумода мерава. ин поёна нигоҳ кунем. бардурои азиз, кнопкаи подписатсия нависагия ки амра ҷиқ киден, зангулача мебарад, зангулачара бологӣ дамонен, все дамонен. ке ки ман видеои нав кардам, телефони шумода уведавлени мерава.
бардуи азиз бисёри бад гап намезанем, дастгири хулоса фаромӯш накунед. То видеоҳои оянда хаяк. Комментария дар нависем ки бачаи очкидор гапат надорам. Хаяк. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.